инак салом дӯстон, чун соли 2020 ба анҷом расид, ба соли 2021 гузаштем. Шуморо табрик мекунем ва се смартфоне ки соли 2020 хеле талаботи зиёд доштану дар асл хит буданд ва гӯем нархи миёна доштанд, барои шумо муаррифӣ мекунем. ва аввалини онҳо ин Xiaomi Redmi Note 8 Pro мебошад ки бо хотираи оперативи 6 ва хотири асосии 64 ё 128 гигабайта пешниҳод гардида буд. Яъне нархи он айни ҳол дар хуҷанд тахмин 2100, 2200 ва 2300 сомониро ташкил медиҳад. Характеристикаи он Android-и 9, яъне характеристикаҳои асосиш дорои 4 камера, 64, 8 мегапиксел, 2 ва 2 мегапикселя. Камераи фронталӣ, яъне барои селфи, ин камераи 20 мегапикселя мебошад. Процессор MediaTek Helio G90 бо 8 процессор ва чун албатта инҷо батареи яке аз гуфтан мумкин пурқувват дар бозор, ин 4500 миллиампер мебошад. Ҳарчанд аз муаррифии ин смартфон 1 сол гузашта бошад ҳам то ҳол смартфон яке аз беҳтаринҳо шуморида мешавад. хуб, смартфони дуюме ки айни ҳол харидори зиёд дорад ва нисбатан гуфтан мумкин ба наздикӣ муаррифӣ шуд, ин смартфони Redmi Pro аллакай версияи нӯ, яъне Xiaomi Redmi 9 Pro мебошад ки бо хотираи оперативи 4 гигабайт ва хотираи асосии 128 гигабайтро дорост. Нархи он тахмин 2400 сомонӣ аст дар бозор, яъне ӯ дар бозор Xiaomi Redmi 8 Pro-ро иваз намуд. Бояд андак бо шинос мешавем, яъне вазнаш 209 грамм, камера албатта инҷо низ 4 то 64, 8, 5 ва 2 мегапикселя. Камераи пеш, яъне фронтални селфи 16 мегапиксел. Албатта назар ба Redmi Note 8 гӯё ки кам аст, лекин сифати гуфтан мумкин аксбардорӣ ягон камие надорад. Процессор Qualcomm Snapdragon 720, чун хотираҳоро гуфтем 128 ва 6 гигабайт ва албатта беҳтарин инҷо аккумулятор ҷойгир шудааст, яъне аккумулятори 5000 миллиампера. яъне ин аз беҳтарии он. Албатта смартфонҳои Redmi бо он хуб ҳастанд ки онҳо FM радио доранд. инак смартфоне ки назар ба ҷӯраҳои Xiaomi андак гӯем нархи гарон доранд, лекин албатта ба функсионал аз онҳо монданӣ надоранд ва ҳатто дар баъзе маврид бартарӣ ҳам. Яъне ин Samsung Galaxy A51 смартфон дорои 4 камера 48, 12, 5 ва 5 бо автофокус, хотираи 64 гигабайт ва хотираи муваққати он, яъне оперативи албатта метавонад 464 бошад ё ин ки 4128 гигабайт бошад. Аккумулятор 4000 миллиампер. албатта назар ба Xiaomi, Samsung ба шумо андак метавонад гӯем камтар хизмат кунад.
нархи он чун гуфтем 2700 сомони, тахмин 2700 сомони, чун дар баъзе мағозаҳо 100 сомон 200 сомон арзонтар ё ин ки қиматтар ҳам буданаш мумкин вобаста аз хотира ва ранги он. ва чун соли 2021 фаро расид, албатта смартфонҳои нав моро дар пеш интизоранд. метавонед дар шарҳ нависед ки шумо аз кадом он истифода мебаред ва барои кор, барои суол дӯстон.